парки технологии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон форум ташкил намуд. Он дар мавзӯи кори фосилавӣ, имконият, тамоюл ва монеаҳо гузаронда шуд. Дар ин форум мутахассисон, донишҷӯён ва меҳмонон иштирок карданд. Мақсади ташкили форум бо ҷои кори доимӣ таъмин намудани донишҷӯёни хатмкунандаи донишгоҳҳо ба ҳисоб мерафт. ҷорибинии мазкур дар ҳамкорӣ бо ташкилоти байналмилалии ЮНИСЕФ гузаронда шуд. албатта дар чорабинии имрӯза намояндагони ташкилоти байналхалқӣ, намояндагон аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбии вилоят, инчунин ташкилотҳо, корхонаҳои истеҳсолӣ, бонкҳои тиҷоратӣ ва дигар муассисаҳо иштирок карда истоданд ва ман боварӣ комил дорам ки ҳангоми мусоҳибаҳо дар ин чорабинӣ он мушкилоте ки имрӯз дар раванди бо ҷои кор таъминкунии хаткунандагон ҳаст, албатта ибрози ақида мешавад. ин ҳам бошад масалан дониши на он қадар баланди хаткунандагон оиди технологияҳои иттилоотии имрӯза кор кардан бо сомонаҳо ва умуман муроҷиат кардани онҳо ба ин ё он корхонаҳо мебошад. Ин албатта масъалаҳои оддӣ, лекин муҳим ба ҳисоб меравад. Бинобар ин ин масъалаҳо ҳангоми ин чорабинӣ баррасӣ хоҳад карда шуд. дар форуми мазкур намояндаи ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон суханронӣ карда таъкид намуд ки фаъолияти парки технологии ин донишгоҳ барои баландбардоштани на танҳо донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, инчунин донишҷӯёни дигар донишгоҳҳо мусоидат менамояд. Бо иштирок дар семинарҳои омӯзишӣ ва дарсҳои амалӣ дониши онҳо баланд ва ҷаҳонбинияшон васеъ карда мешавад. Очень отрадно, что за последние 3-4 года мы добились очень многого. Мы выросли из инновационной лаборатории, выросли в, как бы сказать, ресурсный центр, где молодежь, подростки и молодежь могут получить дополнительные навыки, получить новые специальности, так необходимые в современном мире. Большинство из нас знаем, что в течение ближайших 15-20 лет некоторые профессии потеряют свою актуальность, и они поменяются. Для этого нам важно сейчас, уже сегодня, задуматься о том, как наша молодежь сможет получить трудоустройство через 10-15 лет. Поэтому одним из современных подходов является дистанционное трудоустройство, и я рада, что именно в этом университете с поддержкой самого ректората, всех сотрудников, а также технологического парка мы смогли протестировать, пропилотировать эту возможность с определенным количеством мальчиков и девочек, и подростков, и уже есть кое-какие хорошие результаты. форуми мазкур ки парки технологии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ташкил намуд, як рӯз давом кард. Беш аз 2 соат мутахассисони ширкатҳои маҳаллӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва инчунин иштирокчиёни мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ масъалаи бо ҷои кори доимӣ таъмин намудани хатмкунандагонро мавриди баҳсу баррасӣ қарор доданд. Ҳамчунин яке аз мавзӯъҳои асосии ин форум ба кори фосилавӣ нигаронда шуда буд. Аллах сар кардем асуди барномаи пешсаф ки аксари шумо аз ин бохабар ҳастон. Тӯли 3 сол бо воситаи барномаи пешсаф ба ҷавонон аввалгоҳи асри 21 дода шудани онҳо аз тренингҳои 4 рӯза гузаштан аз донишҷӯёи камтар бошадан худмитини омӯз шуданд. Ва баъд вақте ки мо аз барномаи пешсаф ва барномаи қадере ки адолати ҷавонӣ дидем ки бисёре аз иштирокчиёни чунин тренингу чорабинон меянд ба мо муроҷиат мекунанд ки чӣ хел ба кор ҷалб шудан лозим, яъне ки дар вақти ба кор ҷалб шудан муаммое ҳаст ва аз мо талаб кардан, аз мо дархост кардан ки ба онҳо мусоидат кунем. Ва аз соли 2021 сар кардем, мо фаъолиятимо боз ҳам васеътар шуд. Сар аз оне ки ба воситаи барномаи пешсаф ва барномаи даёркардани адолати кор мекардем, мо боз ду соҳаи нав, яъне ки ҳам бошад ба духторон омӯзондани курси технологияи информатсионӣ ва соҳаи дигар ин ба шӯъ
خصوصا با شغل الترناتیوی که با شغل فاصله جهان جامعه با فعالیت رو سر کردیم. даврон бобоҷонов муовини ректори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон оид ба робитаҳои байналмилалӣ мегӯяд ки ташкили форум ва баҳси мутахассисони ташкилотҳои гуногун барои рушди фаъолияти парки технологӣ мусоидат мекунад, ҳамчунин барои баландбардоштани маърифати донишҷӯён ва ҳалли мушкилот дар рафти бо ҷои кори доимӣ таъмин шудани онҳо кӯмаки худро хоҳад расонд. мавзӯи ин чорабинӣ ин бо ҷои кори таъмин намудани хатхунандагони имрӯза хеле ки ба мо маълум аст ин яке аз масъалаҳои мубрами рӯз аст ва бевосита аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таваҷҷӯҳи зиёд нисбат ба ин масъала дода шуда истодааст барои он ки хаткунандагони имрӯза бояд бо ҷои кор таъмин бошанд ва вобаста ба ҳамин мақсади асосӣ ва критерияҳои асосии муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар низ ин тайёр кардани мутахассисони баландихтисос ки ба бозори меҳнати имрӯза ҷавобгӯ бошанд ва ин лоиҳа мақсади ин лоиҳа низ ин албатта мусоидат кардан барои баландбардоштани малака дониши донишҷӯён хаткунандагони имрӯза ки то ки онҳо мавқеи худро муайян карда дар бозори меҳнати ҳам дохилӣ ва берун аз кишвари мо ҷои кори худро ёбанд. бояд қайд намуд ки ҳоло дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон наздик ба 10,000 нафар донишҷӯён аз рӯи ихтисосҳои гуногун таҳсил мекунанд. аз ин шумора бошад 1300 нафар соли таҳсили равон донишгоҳро хатм менамоянд. масъулини парки технологӣ бо ташкили форуми мазкур ин гурӯҳро мехоҳанд бо ҷои кори доимӣ таъмин намоянд. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.